дуруд тамошобинони азиз, нашри навбатӣ барномаи иттилоотии ахбори радиои Тоҷикистон аст. пешниҳоди шумо. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади шиносоӣ бо корҳои бунёдкориву созандагӣ, ифтитоҳи иншооти нав, шиносоӣ бо рафти корҳои саҳроӣ ва мулоқот бо мардум ба вилояти Хатлон сафари корӣ анҷом доданд. Дар рафти сафари корӣ президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ноҳияҳои Қубодиён, шаҳри Туз ва Панҷ дидан намуданд. Сарвари давлат дар ноҳияҳои болозикр як зумра иншооту биноҳои навро ифтитоҳ намуда, мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. бахусус дар ноҳияи Қубодиён бинои иловагии муассисаи таҳсилоти монаи умумии рақами 11 дар кӯчаи Исмоили Сомонии ноҳияи Қубодиёни вилояти Хатлон, майдони парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, бинои раёсати агентии иҷтимоӣ ва нафақаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, бинои нави таълимӣ ва хобгоҳи мактаб-интернати ноҳияи Қубодиён ва бинои шӯъбаи маорифи ноҳияи мазкурро мавриди истифода қарор дода, ҳамзамон аз ҷараёни даравишолӣ дар хоҷагии деҳқонии Бобои Ҷура ва намоиши маҳсулоти кишоварзӣ боздид намуданд. инчунин дар доираи сафари кории сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳаи меҳргони деҳоти ба номи Худойназар Холматови ноҳияи шаҳри Туси вилояти Хатлон аз хоҷагии деҳқонии моҳипарварии Наимҷон 2012 боздид ба амал оварданд. ҳамчунин дар ноҳияи мазкур муассисаи ғайридавлатии таълимии коллеҷи тиббии иҷтимоии ноҳияи шаҳри Туз ва муассисаи тиббию ташхисии Оишаи шаҳри Тузро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон боғи марказию фарҳангию фароғатиро пас аз навсозӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода, парчами давлатиро дар вазъияти тантанавӣ парафшон намуданд. Дар ноҳияи Панҷи вилояти Хатлон роҳбари давлат бинои маъмурӣ ва хонаҳои хизматӣ барои кормандони раёсати Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистонро ба истифода супорида, бинои марказии эҷодии кӯдакон ва наврасон, нишони давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро ба истифода дода, ба корҳои сохтумонӣ парки технологии инноватсионӣ ҳусни оғоз бахшиданд. бояд гуфт ки ҷиҳати боз ҳам хубтару беҳтар ба роҳ мондани корҳои бунёдкориву созандагӣ, сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба масъулини ноҳияҳои болозикр дастуру супоришҳои мушаххас доданд. театри мусиқии мазҳакавии шаҳри Хуҷанд мазҳакаи Табиби Паронро дар фестивали 8-уми байналмилалии театрҳои касбии Осиёи Миёна дар Алма-Ато пешниҳод мекунад. ба иттилои мақомоти бахши фарҳанги вилояти Суғд, намоиши ин мазҳака дар доираи ҷашнвора рӯзи 5 ноябр дар назар аст. тавзеҳ дода шудааст ки мазҳакаи мазкур аз рӯи пьесаи Жан-Батист Молейр бо кургардонии Суҳроб Шейхов ба саҳна гузошта шудааст. дар ҷашнвора ки аз 1 то 7 ноябр дар шаҳри Алма-Ато баргузор мешавад, ҳунармандони театрҳои Тоҷикистон, Қазоқистон, Туркманистон, Узбекистон ва Қирғизистон ширкат мекунанд. дар ҷумҳурӣ рӯзҳои фарҳангии Эрон дар Тоҷикистон идома дорад. маросими ифтитоҳӣ дирӯз бо иштироки вазирони фарҳанги ду кишвар баргузор гардид. рӯзҳои фарҳангии Эрон дар шаҳрҳои Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва Кӯлоб бо ҳузури 60 нафар намояндагони мақомоти расмӣ, фарҳангӣ ва ҳунарии ин кишвар сурат гирифта то 6 ноябр идома меёбад. Тоҷикистону Арабистони Саудӣ барои таҳкими ҳамкориҳо дар бахши варзиш созиш карданд. Дилшод Назаров бо президенти Кумитаи Олимпӣ ва Паралимпии ин кишвар Шоҳзода Абдулазиз ибни Турки Алфайсал мулоқот анҷом дод. ба иттилои Кумитаи Миллии Олимпии Тоҷикистон, зимни ин дидор ҷонибҳо масъалаҳои ҳамкории минбаъдаро миёни ду кишвар аз минтақа баррасӣ карданд. ҳамчунин дар доираи ин сафар Дилшод Назаров дар варзишгоҳи Шоҳ Фаҳди Риёз дар маросими ифтитоҳии аввалин бозиҳои Саудӣ иштирок намуд. маврид ба зикр аст ки аввалин бозиҳои Саудӣ аз рӯи 45 намуд ва равияҳои варзишӣ то 7 ноябр идома хоҳад дошт. дар баробари ин Арабистони Саудӣ мизбони мусобиқаҳои муҳими байналмилалӣ дар солҳои наздик хоҳад буд. ин охирин хабар дар ин нашр буд. то нашрҳои минбаъда шоду пирӯз бошед.